хайру саховат ба кӯдакони ятим ва нафарони ниёзманду камбизоат яке аз хислатҳои неки инсонист, ки дар арафаи иду ҷашнҳо роҳандозӣ мегардад. кӯмак расондан ба онҳо яке аз аркони муҳими ислом буда, дар ин кори савоб мақомоти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳои ғайриҳукуматӣ ва шахсони саховатпешаву ҳиматбаланд ба қадри имконияти худ бояд ба таври ҳамешагӣ саҳмгузор бошанд. дар ин раванд яке аз самтҳои асосии сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ғамхорӣ ба фарзандони ятиму оилаҳои камбизоат мебошад. ба ин хотир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ғамхорӣ ба табақаи ниёзманд, оилаҳои бесаробону кӯдакони ятимро қарзи инсонии ҳар як шаҳрванд арзёбӣ мекунанд. бахшида ба иди Саиди Фитр аз ҷониби соҳибкорон дар шаҳри Ҳисор ба оилаҳои камбизоат кӯмакҳо ба мисоли орду равған, қанд, картошкаву пиёз расонида шуд. то имрӯз аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорон, ташкилоту муассисаҳои шаҳри Ҳисор ба маъюбону оилаҳои камбизоат хона интернат ва ба муассисаи давлатии касалиҳои рӯҳӣ маводҳои хӯрока ба мисоли орду равған, гӯшту макарон, сабзавот, пиёзу картошка ва сару либос ба таври кӯмак расонида шуд. дар воқеъ дасти ёрӣ дароз намудан ба пиронсолону маъюбон ва барҷомандагон яке аз хислатҳои неки инсонӣ ба шумор рафта, солҳои охир дар мамлакат ҳукми анъанавиро касб кардааст. ҷумҳурии Тоҷикистон, ки давлати иҷтимоӣ ба шумор меравад, дар ин раванд аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста диққати махсус зоҳир карда мешавад. гузориши Хуршед Алимов, Соҳибнур Абдуласилов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.